5 парвоз аз душанбе ба Русия то июл. Рӯзҳои хатсайр дақиқ шуданд. Рӯзҳои наздик ба Русия аз кишварҳои гуногун бештар аз 30 парвози махсус анҷом дода мешаванд, аз ҷумла 5 парвоз аз Тоҷикистон. вебгоҳи госуслуки хизматрасониҳои давлатии Русия рӯзҳои парвозҳои махсус ба Русияро ки шаҳрвандони ин кишвар оварда мешаванд нашр кардааст. Ҳамин тавр манбаи мазкур таърихи 5 парвози махсус аз Душанбе ба Русияро муайян намудааст. Аллакай 22 июн аз Душанбе ба Новосибирск ва Екатеринбург ҳавопаймо ба ҳаво мехезад. Хатсайри СВР 8958 соати 14:25 бо вақти маҳаллӣ анҷом дода хоҳад шуд. Парвози дигар Душанбе Москва 25 июн сурат мегирад. Феълан рақами хатсайр ва вақти парвоз муайян нест. Рӯзи дигар яъне 26 июн як парвози дигар ба самти Қазон аз Душанбе муайян шудааст. Ҳамчунин интизор меравад ки 30 июн аз Душанбе ба Новосибирск як хатсайри дигар шавад. 1 июл аз Душанбе ба Москав шаҳрвандони Русия интиқол дода хоҳанд шуд. Пештар дар вебгоҳи госуслуки аз шаҳрвандони Русия ки дар Тоҷикистон қарор доранду ба кишвар баргаштан мехоҳанд хоҳиш карда мешуд ки барои сафар сараввал худро дар сайти мазкур ба қайд гиранд. Пештар Тоҷикистон хабар дод ки Тоҷикистон зина ба зина аз 25 июн шаҳрвандонашро тариқи хатсайрҳои махсус ё чартерӣ аз Русия ба Тоҷикистон хоҳад бурд. марҳила ба марҳила баргардонидани шаҳрвандони Тоҷикистон аз ҷониби ширкатҳои ватании Тоҷигейр ва Сомонейр ба самти шаҳрҳои Москва, Санкт-Петербург, Қазон, Новосибирск ва Екатеринбурги Русия ва аз ин шаҳрҳо ба Тоҷикистон парвозҳои чартерӣ анҷом дода мешаванд. Дертар сафорати Тоҷикистон дар Русия дар пайи нашри хабарҳо дар бораи оғози парвозҳои чартерӣ шарҳ додааст ки чиптаҳо бо кадом тартибу нарх бояд харидорӣ шаванд. Сафорат гуфт ки барои хатгирии шаҳрвандон барои баргаштан ба ватан тавассути комиссияи назди сафорат анҷом дода мешавад. Сафорат таъкид кардааст ки маълумот дар бораи рӯзи парвозҳо ва аз куҷо харидани билети ҳавопаймо пас аз тартиб додани рӯйхати мусофирон эълон мегардад. Тартиб додани рӯйхат тибқи муроҷиати шаҳрвандон ба суроғаи электронии чартер Русия @info.tg сурат мегирад. нархи билетҳо аз тарафи ширкатҳои ватании Тоҷигейр муайян гардида фурӯши билетҳо низ он ширкатҳо таъмин менамоянд ки ҳамчунин шаҳрвандон огоҳ карда мешавад. омадааст дар эълони сафорат. намояндагии Тоҷикистон дар Русия аз ҳамватанон хоҳиш кардааст ки фирефтаи қаллобон ва дигар шахсони ғаразнок нашуда аз ягон нафаре билети ҳавопаймо нахаранд.